имрӯзҳо пандемияи COVID-19 тамоми кишварҳои ҷаҳонро фаро гирифта, сабабгори хисороти зиёди ҷонию молӣ гардидааст. ин намуди беморӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба қайд гирифта шуда, тамоми тадбирҳои безараргардонӣ ҷиҳати пешгирӣ ва паҳншавии он аз ҷониби ҳукумати мамлакат андешида шуда истодааст. вале мутаассифона дар ҷомеаи мо ҳастанд нафароне ки аз чунин вазъияти ба амаломада бевиҷдонона истифода бурда, арзиши лавозимоти тиббӣ аз ҷумла дастпӯшак, ниқобҳои тиббӣ ва намудҳои гуногуни дорувориро бо нархи даҳчанд гарон ба фурӯш мегузоранд. дар доираи баргузории амалиёти шартӣ таҳти унвони дорухона, кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе давоми як рӯз 5 ҳолати ба таври сунъӣ боло бурдани арзиши доруворӣ ва дигар лавозимоти тиббӣ аз ҷониби фурӯшандаҳои дорухонаҳои пойтахт, ҳамзамон ба фурӯш гузоштани маводи доруворӣ муҳлати истифодаашон гузашта, без сертификати мутобиқати сифат дар ҳолати ғайрисанитарӣ омода намудани дастпӯшак ва либосҳои тиббии муҳофизатиро ошкор намуданд. чунончи дар таърихи 4 майи соли ҷорӣ тахминан соати 22:30 зимни гузарониндани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт шаҳрванд Бойбобоев Ёдгор Абдухолиқович соли таваллуди 23 майи соли 1993 сокини шаҳри Душанбе ҳангоми ба фурӯш баровардани лавозимоти тиббӣ бо арзиши сунъӣ боло бурда шуда дар дохили автомашинааш тамғаи Lexus рақами ба қайдгирии давлатии 8787 RX01 дастгир карда шуд. дар идомаи чорабиниҳои тафтишотӣ ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматиаш дар суроғаи ноҳияи рӯдакии ҷамоати деҳоти Зайнабобод як қатор лавозимоти тиббӣ ба таври худсохт омода шуда мусодира карда шуд. аз ҷумла 15600 адад дастпӯшакҳои тиббии рангаш кабуд ва 88000 дастпӯшакҳои тиббии рангаш сафед ки нархи як қутии он 45 сомонӣ муқаррар шудааст, арзиши онро ба таври сунъӣ то 180 сомонӣ боло бурдааст. ба ин монанд 290 адад ниқоби тиббиро ки нархи як ададаш 2 сомонӣ тасдиқ шудааст, ба таври сунъӣ боло бурда бо арзиши 10 сомонӣ ба фурӯш гузоштааст. ҳамчунин аз манзили зисти номбурда 59 адад айнаки тиббӣ, 10000 қутии холӣ бо навиштаҷоти сабр барои ҷойгир намудани дастпӯшакҳои тиббӣ, 50 адад қутии бахил, 1000 дона чӯбчаи тиббӣ барои маҳлулгирӣ мусодира гардид ки арзиши маводҳои тиббии мусодирашударо ба таври сунъӣ чандин маротиба боло бурда ба фурӯш мегузоштааст. дар доираи тафтишот муайян карда шуд ки дастгиршуда бе маълумоти соҳавӣ ва гирифтани иҷозатномаи мақомоти ваколатдор дар шароити хона ғайрисанитарӣ ба омодасозӣ, нигоҳубин ва фурӯши маводҳои тиббӣ машғул шудааст. қобили зикр аст ки дастгиршуда Бойбобоев Ёдгор Абдулхолиқович аз ҳисоби ба таври сунъӣ боло бурдани нархи маҳсулоти доруворӣ ва фоидаи муфт ба даст овардааш дар як муддати кӯтоҳ 2 автомашинаи гаронарзиши хориҷии тамғаи Lexus RX 350-ро харидорӣ намудааст. дастгиршударо гарчанде ки зиёрати хонаи худо мушарраф гардидаасту атрофиён ӯро ҳамчун ҳоҷи Ёдгор эҳтиром мекарданд, дар моҳи шарифи Рамазон ба ҷои дасти ёрӣ дароз намудан ба муҳтоҷону беморон бо мақсади қонеъ сохтани нафси бади худ ба амалҳое ки тақво ва имондории ҳар мусалмонро зери суол мебараду аз корҳои зишту гуноҳ маҳсуб меёбад даст задааст. дастпӯшакро аз оварда اینش از دل می‌جود، اینش از دل می‌جود. بعد می‌گیریم اون رو دادیم می‌اندازه. بعد این تیار میشه. ما می‌شود اینو با مبلغ 45 می‌فروختیم ازی 155 160 سوم شده گرفت. дар идомаи амалиёт кормандони милитсияи шаҳри Душанбе шаҳрванд Алиев Файзулло Алиевичро дастгир намуданд ки ӯ низ бо истифода аз вазъияти аз ҳарвақта бештар ниёз доштани аҳолӣ ба маводҳои тиббӣ арзиши маводҳои дорувориро худсарона 4-5 маротиба баланд бардошта ба фурӯш мегузоштааст. масалан номбурда ҳангоми ба фурӯш баровардани доруи Арбидол ки нархи як капсулаи он 40 сомонӣ муқаррар шудааст, арзиши онро ба таври сунъӣ боло бурда дар вақти фурӯш бо нархи 250 сомонӣ дастгир карда шуд. ғайр аз ин номбурда 91 адад ниқоби дуфилтраи 20 сомонӣ арзиш доштаро 40 сомонӣ ва 19 адад хилъати тиббии 110 сомонӣ арзиш доштаро 220 сомонӣ ба фурӯш гузоштааст. шумо бигӯед ки ҳамин доруи Арбидол 2 моҳ пеш чӣ қадар арзиш дошт؟ 2 ماه پیش آخرین بار 54 57 سوم فروختم.
خوش نرخ حضورش چقدر است؟ تو حاضرش کجا 2 سال 20 سال 30 سال تا 2 سال 50 سال بودم. метавон хулоса кард ки барои чунин афроди манфиатҷӯ саломатии миллат ягон арзиш надорад. чунин нафарон манфиати шахсии худро аз солимии аҳолӣ боло гузошта бо истифода аз вазъият манфиатҳои худро пиёда месозанд. чунин кирдори ғайриинсонии афроди манфиатҷӯ беихтиёр мақоли гур сӯзаду дег ҷӯшадро ба ёд меорад. дар вазъияте ки пандемияи COVID-19 дар баробари кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон аз ҷумла дар Тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст, дасти кӯмаку ёрмандӣ дароз кардан ба ниёзмандону беморон нишонаи олии инсониро ифода мекунад. аммо дар моҳи шарифи Рамазон ба ҷои чунин амалҳои хайр бо истифода аз фурсат ва эҳтиёҷоти мардум ба маводҳои тиббӣ нарху навои онро ба таври сунъӣ чандин маротиба боло бурдан гувоҳи беимониву бевиҷдонист. ҳамчунин дар доираи амалиёт кормандони милитсия дар ду ҳолат аз дорухонаҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Орион Фарм ва ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Азиз Вако дар маҷмӯъ 95 капсулаи арбидол, миқдори зиёди доровориҳои бадфирон, анафирон ва сиклофиронро мусодира карданд ки нисбат ба арзиши аслияшон чанд маротиба боло бурда шуда. нисбат ба арзиши аслияшон чанд маротиба боло буда ба фурӯш гузошта мешуданд. дар натиҷа нисбат ба нафароне ки даст ба қонуншиканӣ заданд, маводҳо барои оғоз кардани парвандаи ҷиноятӣ тартиб дода шуда дар баррасӣ қарор доранд. бояд зикр намуд ки тамоми маводи дороворӣ ва лавозимоти тиббии мусодира гардида тавассути сохторҳои тандурустии шаҳри Душанбе ба беморхонаҳои пойтахт тақсим карда шуданд. дар чунин вазъият ниҳодҳои дахлдор аз ҷумла хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, кумитаи андоз, агентии Тоҷикстандард ва хадамоти зидди инҳисорӣ бояд ба кори худ ба таври зарурӣ машғул шуда пеши роҳи боло бурдани нарху навои маводи доровориро гиранд. нафароне ки аз оҷизии беморону корафтодагон истифода бурда мехоҳанд маблағи зиёд ба даст оранд, на танҳо дар назди имону виҷдони худ ва шариати ислом, балки дар назди қонун ҳатман ҷавоб мегӯянд. баргузории амалиёти шартии дорухона аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе бо мақсади ошкор намудани ҳолатҳои ба таври сунъӣ ва худсарона боло бурдани арзиши маводи дороворӣ ва лавозимоти тиббӣ дар ҳудуди пойтахт идома дорад.